ираҳо кайк шуда мешида бошанд. кисти? али, ман Валӣ. Валӣ? Тра коронавирусада чӣ задай рӯ сиёҳай? через резҳои чартарӣ бояд хона бурам, бароям мерӯма сиёҳ кам. барои ту блогерои ростгӯ хабар доданд ки раҳо ҳуй мешаванд. бешӯқӣ? бия агаре ман очак гулакора занг бизанам, хирсангшон кунам ки хона мерам. валӣ чӣ ба намефаҳмӣ чира? ин раҳо ҳоли ҳуй намешаванд. ин блогерора мегӯй барои $1 дурӯғ гуфта гаштан охӣ. бин меган ин моҳ намешава, моҳи дига ё ки моҳи дига ин хелфанка гаштанд. да ҳамин бекорӣ мераи ту чӣ кор мекунӣ? чӣ кор мекунам? мардум мераванд. гӯш кӯ мераи як рӯз меси, ду рӯз меси, баъд эй валие айму ҷои корат гиҷа омадӣ, памперс нест барои гулакоро, орд рӯған нест, пулис свет нест, бутем барои аҷо кор кун лалалалалала. ба худо ай очак гулакода изалаш гирифтӣ. бара кортаки байле. ай ба намедона очак гулако мегабо.